ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародаро. имрӯз аз шаҳри Москва як хабари беҳад безеб омад. рӯзи 8 марти 2021 аз дунё гузашт як блогери тоҷик ба номи канали Бухтар ТЖ. бетон ҳама кас дар ҳаққаш дуогӯ бошем ки худованди бузург ҷошу ҷанатал фирдавс гардонад, зану фарзандошда хиштавораш сабри ҷамил диҳад. инна лиллоҳи ва инна илойҳи раҷиун. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарони азиз ва хӯрони азиз. касе ки ҳамин шахсиятро шиносад, ҳамин шахсият аз дунё гузаштааст. номи ин худаш яъне блогер будааст. дар канал яъне дар ютуб номи каналаш Бухтар ТЖ 6140 та подписчик дорад. подписчикош аз тарафи қиморбозӣ яъне конкурскунӣ омадагӣ ҳастанд. охирон амали кораш яъне қимор буд. яъне нигоҳ кунед 30 билет 300 рубли монд. дар давоми эфир дигар хел амалҳои гуноҳӣ кардагӣ. хай ба ҳақш дуо мекунем парвардигор гуноҳошро афв кунад ва дар рӯзи қиёмат ҳисобашона осонтар кунад. ин шахсият бародарои мо хеле даъват кард, неки қабул накард. касе ки ҳамин конкурс кунад аст, барои шумо ибратай бародарони азиз, билет нахаред ва билет нафурӯшед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату.